тағйирот ва иловаҳо ворид карда шуд. ҳар рӯз навгониҳои наве ки мешавад, мо ҳамун чизоро пешкаш мегардонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як мавзӯи нава пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. Чӣ хеле ки медонед, ҳозир корҳои мавсимии Англия сар мешавад ва барои ба Англия сафар кардан шумо бояд ки анкета пур кунед. Рақаме ки рӯи экранда меброяд, дар WhatsApp-аш бинависонед, и бародаро аз Самарқанд анкетаҳои шуморо 100% пур мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: муҳоҷирон пеш аз сафар ба Федератсияи Русия бояд ки худро бисанҷанд. Ба қонунҳои федералӣ оид ба будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия тағйироту иловаҳо ворид карда шуд, ки шурӯъ аз 5 феврали соли 2025 эътибори қувваи қонунии худро пайдо мекунад. яъне ки аз 5 феврали соли 2025 қонуни наве ки қабул шудагиай қувваи қонунии худша пайдо мекунад. аз ҳамин хотир вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ва дигар шаҳрвандони кишвар ки нияти ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ё бо сабаби дигар ба Русия сафар намуданро доранд, хоҳиш кардааст ки худро дар рӯйхати шахсони назоратшавандаи низоми махзу ихроҷ дар сомонаи меҳнаттиҷӣ бисанҷанд. яъне ки 5 феврал ин қонун қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва ҳар нафаре ки ба Федератсияи Русия сафар мекунад, вазорати меҳнат аз шаҳрвандон хост ба сайти меҳнат тиҷӣ даромада як бор худшона проверка кунанд ки мисол оё запрет доранд ё ин ки не, чунки ба қонуни федералӣ оид ба будубоши муҳоҷирон дар Федератсияи Русия тағйирот ва иловаҳо ворид карда шуд. ва инчунин қайд карда гуфт, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани маълумоти пурра дар ин хусус метавонанд ки ба рақами телефон низ занг бизананд. сайти вазорати меҳнат медроен, дар уҷа рақамҳои телефоншон ҳам ҳастанд. вақте ки дар рақами телефон занг заден, боз маълумоти пурратар мегирен. касое ки сайтҳоро мефаҳманд, худшон метавонанд ки даромада тафтиш кунанд. яъне чӣ гуна тафтиш мекунед, ному фамилия қатъи дар уҷа меброяд. агар ки мо як бор худмон бубинем ки аз уҳдаш биромада битонем, баъдан боз пешкаши шумо мегардонем, нишон метиҳем, ё ки тафтишона морам шурӯъ мекунем, мегем ки мисол ному насаби шумо ба рӯйхати сиёҳ ворид ҳаст ё ин ки не. шумо интизор бошен. тамом. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумода студентский билет дар кор боша, дар Федератсияи Русия шаҳри Москва ё Московский област. рақамошон рӯи экранда меброянд, бинависонед, айноми мо гап занед, бо нархи навои арзон корубори шуморо буд мекунанд. Қурбонов нависонда. ҳамити як соат пас дар ҳамаи каналот қонунҳои нава мегӯй. нав фаҳмидем як соат пас қонунҳо алиш мешаванд. баъзе нафари шумо мисли тибарин одами бемафкура ва бефаҳм қонуна аз қарор ё аз фармон ё аз тағйирот фарқ намекунед ва ҳамин хотир баъдан медонед ҳарчи дар комментариҳо менависонед. камтарак ба ақл фикр кунед. ман ҳар рӯз дар бораи қонуни нав гап намезанам. ҳар рӯз навгониҳои наве ки мешавад, мо ҳамун чизоро пешкаш мегардонем ва каседа ки маъқул нестай тамошо накунед. хубаш. як нафари дигар нависондай: салом, агар таги почат рост бошад, ба хизмат даъват мешавад яка? ҳамира мефаҳмондӣ? не, нафарое ки таги почашон ростсай, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. судоба нависондай: ака мара аз аэропорти Душанбе гардонданд, гуфтанд раҳат маҳкамай. рафтам санҷидам, оли маълум нест мегӯяд. бояд бори дигар гирам, метавониста бо шум гузаштам. рискават накунед, билет нагиред, пешаи рафтантон аз ҳама хубаш. мо ба шумо мегӯем ки бирен як бор проверка кунед тамоми линияҳои худтона ки оё шумо рафта метавонед ё ин ки не. алиев нависонад: салом акаи Сорбон, ман патент дорам. агар димоҳа сунша супорум, омаданамда падишка мекунад васият дорам. мисол димоҳа сунша наспори, ҳамун вовремя то вақти рафтанта регистратсият 100% боша, патентет пардохт кардаги боша. барои абрад нарафтан бугӯ ягон нарушение мекунӣ ё ки не? не, ягон нарушение ба ҳисоб намеравад ва метавонӣ ки ворид бошад. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон, рӯйхати депортатсияро ёфтум. 120 000 одамо. мо чанд рӯзае ки дар ин бора гуфтаистем, чанд рӯзае ки фаҳмондаистем
бисёри нафарҳое ҳастанд ки мумкин сайтҳоро намефаҳманд. ай мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда ҳамин чизам ба ӯҳда бигирем, бифаҳмонем ё ки худмон аз тафтиш карданаш мардума хабардор бикунем. холдона нависонда: салом бародар, ин рақаме ки анкета пур мекунад барои англияравӣ рақам ватсап надорад ку? Дорад. аввалашда +998 бизанем, баъд мисол сохранит кунем, мешавад. Шарипов нависонда: салом ака, ҳама медонад ки Россия вазъбинтар кардагиаст. чӣ ба мераванд мардум? Коркунӣ тен шава, баъд раванд. ай ҳар кас худаш медонад, мисол шароити зиндагиша, вазъияти зиндагиша, ҳеҷ кас аз хирсандиша намеравад. ба ҳамин хотир дар ин бора ман аз тани ҳар кас гап зада наметавонам. як нафари дигар нависондаи: салом ака, хизмат тамом шуд ё ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ ҳоли тамом шудагӣ нест. вақте ки тамом шавад мо видео мекунем, мегем, ё ки фоизуш чанд кам мешавад, мо видео мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем. шумо просто пайгирӣ кунед, ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо кунед, аз тамоми чиз бохабар мешавед. тамошобинони азиз, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.